Ҳама каса созе, тенҷе, хубе? Салом алейкум. Қуртоби самбусагӣ ҳастай. Салом алейкум, салом алейкум, хуш омадед ҳама каса, хуш омадед. Салом алейкум. Чӣ ҳол дорем, бародаро, хоҳарои азиз? Салом алейкум. Нағз, ака, сози, хубе? Салом алейкум. Ва алейкум барсалом. Бизаре, ака, шини. Чӣ хел, ака? Ва алейкум ассалом, хуш омадед. Чӣ ҳол дорем, мардум? Привет, как жизнь, здоров? А, все нормально, раҳмат. Зинда бошед, Исмоилшош, саломат бошед, шумо низ зинда бошед. Салом алейкум, Исмоилҷон. Ва алейкум барсалом. Салом аз номи бачаҳои Гелот. Гелот киҷо бошад? Шариф Носиров, Гелотш киҷо да? Салом аз номи бачаҳои Гелот. Зинда бошед, бародаро, бачаҳои Гелот, саломат бошед. Ҳамин қурутобу самбусагиш чӣ хел ай? Зур ай. Дар прямой эфирам натовӣ, то ирам ҳеҷ гап надора, меша. Соз, бизаре. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Восе, мардуми Восе, сози, хубе? Бобои Теҷаке, сози, хубӣ? Меша, раҳмат. Ай Германия салом, бародар. Ва алейкум. Ман ҷишинам ки уҷа чота. Аму, аму чиате шакар. Ана вая биёра, вая билет дан дар кора қимат ай пагада дан дар ой 40 боло яка ҳамаша. Як карантин гума. Охи, гуфтум, нархҳоро ҳамаша гуфтум, шаку. Салому алейкум. Ҳамин уғоти билет арзон шуда, гуфтам, ҳаминҷа Нуриддин ноама буда, нагуфтам, ягон нашуда, уҷа қимат шуд тамом. Охи, ду билет я арзон буд, дер кардем, ҳозир мебинем ша. Ва алейкум ассалом, бачаҳои Зеробод, бачаҳои Зеробод, салом алейкум. Ака Исмоил, соз, тенҷи, хубӣ? Ҳамаро бугӯ, Исмоилҷон. Ва алейкум ассалом. Созен, хубен? Ҷавоб наметаҳа бача, билет дар кора. Чӣ хел ҷавоб наметаҳем? Ҳама смсро ҷавоб додагим, ягон смс ҷавоб надода мондагӣ нест дар ҳами телефон. Ҳамаша ҷавоб додум, аяла ки монда ҷавоб надода? Ин як аз салом алейкум нависонда, амини. Ва алейкум барсалом, ина ҷавобу додум. Салом алейкум нависонда, ина ҷавобу додум. Ва алейкум барсалом гуфтум. Кадоме дар ватсапи ман нависондага, ҳамаро ҷавоб додагим, аяла. Кунин аввал закаси мардума кунин. Хай, меёве, оли охи вақти картакувия охи. Хеле бо мери бепул мегири охи, ман додум то. Дар дасти ман мешад, қасия ба ё мемонда истера. Ман намедонам, ё ки савол. И кофе чӣ хеле, Муртазо? Камтарак шайд чия, ширин. Ва алейкум вассалом. Оша тоха хӯрдан гир, Ҷунайд. Тоха нахӯрдан, бародарҷон, ку. Садои маъюб, салом алейкум. Ишмат Тошмат, сози, хуби, Ишмат Тошмат? Бардорам телеграм нависонем. Гуфтам ки мекушм хидмат. Салом алейкум. 800 сом. Пага мерам, ака Исмоил, гап нест, биё, ака. Чо хари, бародарҷон? Бигзар, биши, додару мера пеши, гузар, любой ҷош. Сабой гӯштӣ ё бегӯшт? Гӯшти, як қуртоби гӯшти сабой, дута самбусагӣ ки наша. Ох, самбуса гӯшт ҷоя меша, гӯштиша дута қуртоби гӯшти сабой. Бигзар, бишин, ака, оҷа биши, тайёр мекунам. Пага мерам, ака Исмоил, гап нест. Биёем, бародаро, ба ҷону дил, гап нест, э гапат надорам, ака. Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Ҳамин зарядна ки айфони мана ки гирифт? Аввал иҷа буда, гира те ба сабоя гу. Исмоил, имрӯз ҳичи намехӯрда сикози мехӯрам. Нав шиштам, нав шиштам. Насиб боша, акози хӯрдана сар мекунам. Кофе тайёр кардам. Кияй дастхоб куна, кияй ман қати мегирӣ? Бе ман қати мекам, як даст. Вали бе ман қати як даст хоб куна мебиём. Як даст хоб куна. Оре, адам биши, ака, биши, тайёр кардам. Салом алейкум. Исмоил, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Салом алейкум, Исмоил, коро хуба меша? Алҳамдулилла, соз, хуб. Чокари, акай Ҳодӣ, ҳама садай. Ва алейкум вассалом. То соат чанда кор мекунад? То соатҳои 11, 12-и шава. Ҳамун дору барои простатит куҷо шуд, Ҷунадло? Дору барои простатит дар хона ҳаста, акай, ки ман охир сроч наомадум ку. Ози ҳамун додарма гум барадар, инеми рӯзи ҳафтум мериам ту. Ҳол рӯзи ҳафтум Тоҷикистон мера, иншаалло, мерад, мебара, метията. Интернет кор накардост. Ребята из Явана тебе привет передал. Саломат бошед, мардуми Ёвон. Бисёр мекунӣ, бас кун рекламата, бисёр хӯрдан гуноҳ. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Соз, тинҷи, Исмоил, ҳамун Идибеки Бохтарӣ қати алоқа дорӣ? Не, ре, хеле шуд, гап задагӣ нестам қати. Чӣ тинҷӣ буд? Кафе то соат чанда кор мекунад? То соатҳои 11-12 шава. Дар соли нав кор мекуна, шаву шаво кор мекуна. Салом алейкум. Ай киҷо боша? Ай Америка. О, мардуми Америка, салом алейкум. Салом алейкум, ака, зинда бош. Ва алейкум, бачаҳои Нуробод, зинда бошен. Исмоил, и пересота ҳамаша якта кадику, пресота мега, ҳамаша якта кадику. Машқ бисёр кардисем охи. Иқа мехӯри, аки Исмоил. Чӣ? Алҳамдулиллоҳ. Исмоил, ҳаштум сроки паспорт мондай, метонем билет? 8 моҳи паспорт срок монда. Россия? Не, наметонӣ. Салом алейкум, ака Исмоил. Ва алейкум ассалом. Гап нест, Аллоҳ баракату бития. Омин. Э, братан, бас кун понхронта. Чӣ? Понхронш чи ай? Салом алейкум. Кия пурсидесай дорои простатит қишлоқ мебаранд, корот созай? Саломатиёт хубай, алҳамдулилло, мешава, раҳмат, соз, тинҷ. Вай акай Нурулло ай. Бо хурдес, бале. Салом, Исмоил, ака, ҷои мо мегумай, ай соли 2000-ум примерно, ёрдам мекунӣ барои очаш? Майло, гап нест, ба ҷону дил. Исмоил, ака, ай ҷои мо гап нестай охи, ба ҷону дил, майли, мекунам. Ҳамун роғана бисёре баъд гарм накунен, апа. Номерои лангариро тея, мошенница сума надодеса. Кия мошенница? Номерои лангари дар канали шаст, ба пеш, бачиёча. Зинда бошен, ҳазор раҳмат. Номерои лангари дар канали шаста. Бо хурдест, Исмоил, бале. Ака, ҳамун бачаи панҷа чӣ шид, ёфт шуд ё не? Не, нашуд, ёфт нашуда. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ба зангзанида медрояне. Чӣ, акаи Сайдакбар? Чуа? Охир, акаҷон, 5 моҳ, 6 моҳ. Ту ҳамин дин аввал дарак дори, ҳаминҷа мента дрондан додари ман қабдан, срочно билет гирифтам. О, бо срочно чӣ пуле доштум, билет харидум ша. Намегирифтум билет, не, дига намеша, ака. 6 моҳ зиёд шуда меша, ака. 1 миллион зиёд, 1 миллион зиёд дошта бошӣ, меқапи, ака, 1 миллион зиёд. О, дар шотат 1 миллион боша, мегирӣ. Охи, на, ҳаждаҳум да ӯ рӯз арзон буд ку. Иними нав я билет даҳум числа да ганда арзон шудагӣ буд, нагирифте. Алло. Нимёзи бачаҳо шиштагиан, то хистанам инора кор мекунем. Баҳтар мешавӣ? Ба шумо то чанд саат нишон додеса? Хай, биёй амҷа, биё, як саат амҷа биё, некем ҳиҷомашо успед намекунем. Ман медонам, ай бачаи панҷӣ ки ҷо дар маҳкама, ки ҷо да маҳкама. Билета бин, алло, билет ҷора бинам, бародар. Номерош нестай дар каналаш, лангарира ҳастай ку, дар телеграмаш ҳастай, дар чанд ҷо номерош ҳастай ку. Исмоил брат, я 8 рӯз сроки паспорт монда, метонум хона рафта, метонум? Я 8 рӯз сроки паспорт монда. Не, возвращение народ намегири, мери. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Салом алейкум, тағо. Ва алейкум барсалом, Раҳимзода Эҳсон. Ҷунайдулло, зинда бошӣ, мебинемут, хеле шод мешавем, мефахрем бо ту бошӣ. Кафера бизан, ай думи кор шав. Зинда бошӣ, гап нест, ака. Минво Душанбе чанд сума дидан дар корай, бародар Исмоил? Мара админ мон, Самир админ монда будум як вақт, чанд каса каналам дар нарушение ғалтид, монетизатсия, монетизатсияро ҳамаро маҳкам кардам. Баъд явай ҳама админҳоро удалить кардагим. Ду админай, ба фикрам, ё се админай, тамом, дига ҳамаша удалить кардагим аяла. 40 300 рӯзи ҳафтумда, бародар. О, не, пага дар қимата 52 146. Не, баъд намешавад прямой эфир. Не, Исмоил, связь надорӣ, связон безебай. Саид, Душанбе баъди панҷум бин чанд сума, ака, гап нест. Спринтера мегам. Чиба торика ҷод наметовӣ? Чӣ хел торика? Чӣ хита ба ҷо кардӣ? Ба ҷо накардам ку, чӣ хел мана нишон. Чиба торика? Чӣ хел торика? Связь, ба фикрам, безе ба камкам занг мезанам, барои вай руд наметова. Тофтеста ӯзи? Е, бача гирён ай ку, чӣ хел наметова? Ҳуй шудааст. Соз шуда. Соз шуда. Соз шуда голи. Салом алейкум. Салом алейкум. Соз меша, чӣ хеле, акай? Хуб, тинҷӣ? Саидмурод. Гап задесиам ҷи компьютер Э, киши. не, вай ай биз интернет аз связь мар ол соза. Алло. Ол соз шуда? Овоз нест. Ҳозир. Алло. Азимов Иззат язна тай вай. А? Язна ҷон тай пиштиша гирифтеси, таърифш кареси. Ва алейкум ассалом. Як яламаи нангинара кофтеса Исмоил. Ака Исмоил, ва ака Исмоил. Ака. Ай би связь, ай связь. На ки телефоно меғалта баъд. Ҳайвонай чия амин? Чё-то связь безеба ирӯз часпидеса интернет. Ҳамун вайфай ла бори киш хелиша гирён ку. Чӣ бе хелшиса? Вайфай чё-то бисёр часпидеса, Исмоил, ҳозир связь соза. Исмоил, дашном накун. Ба чӣ да эфири ман? Ту мана таҳқир кардасти, ҳеҷ гап не, тура таҳқир кунан ганда. Гапзанира ёд гиру фалона гуфта. Хай, маъқулут нест, нака тамошо. Салом алейкум, ва алейкум ассалом. Исмоил Ангари мегӯяд, ту ҳиҷома карда наметавонӣ, рост мегӯяд. Мекунам ҳиҷома, бародар, ку. Исмоил, сози хуб, фарзандот хуб меша, алҳамдулиллоҳ. Ба симкарта дро намеша, ба симкарта дромада. Чё-то ирӯз интернет систай, чӣ хида? Илёс Офисал, салом, айноми сағирои Карим Исмоил, зинда бошед. Барфай не, барф неста, связь неста, чи не, связь чё-то суста. Связь чё-то суста ирӯз. Ту дар эфири ман дуромадӣ, ки ҷо номи Лангариро мегирию номи См Шариповро мегирию. Дар бори ва ё гав задесию, дар бори ва ё чақчақ дорӣ. Ту дар гап гапи худмона гав зан. Ту чӣ кор дорӣ дар дигаву дигаву хи? Муртазо, заряд телефон мемра, биёр зарядник, а? Мра, чӣ кораи худат, ки дар ҳамин ҳаёт? Аҳмад, бояд чӣ кора бошам? Ту худат дар ҳаёт чӣ кораӣ? Ман дар ҳаёт инсон, вазифаҳои инсонгарӣ ман анҷом медиҳам. Ту худат чӣ кораӣ, ки мана ин саволо додашӣ? Нависондаи дар ҳаёт. Ту кадом ҳаёта дар назар дорӣ? Ҳаёти чиро дар назар дорӣ? Ман як фарзанди инсон, як инсонам. Дар ҳаёт чӣ кораи, гавзанӣ шавӣ? Яке яке мечаспӣ. Намедонам, охи, чо та интернет систа ирӯз. Не, грижаи миёна фитобочка накунем, фитобочка накунем, бародаро, грижада. Ва алайкум ассалом, ай бачаҳои Ваҳдат, зинда бошед. Салом алайкум, акаи Саидмурод. Чо кари, акаи Саидмурод? Рафтесе, мегум. Ҳова, ҳова, омадеса, гавзан. Чӣ ҳол дорӣ дига, хуби, тинҷӣ? Соз меша, алҳамдулилла. Чо тами связои интернетои ман безебай, ай шумо созай, ай ман безебай. Хеле соз шидам. О, ам вайфай як кашид, симша киштай сар гирён кард. Экрана дубора гузане, мега ку. Ҳамҷа модератор мега, экрана ду бор бизане, ки лайк шава. М? Нама 5000. Чанд шуд ҳисоб, чанд шуд, Исмоил? Ҳашт, нӯҳ нашуда? Нӯҳ. Майна 400. Хуш омадед. 9400. Алё. Лабай, Исмоил. Гав задан гир, ки ҷон, гӯш дорам. Зан, акай. Алё. Интернет ё ту часпидеса, акай. Апай, ки Исмоил да прямой рейс Питер Душанбе чанд сум, ай ку, гап зан. Як қимате ҳаста, ки як потолок дайна. Интернети ӯ акам мечасп, акарам нест. Дар Питер чӣ капай? Бачаҳои деҳаи мо чанд хонашон намеоянд, духтаро русӣ. Питер шакалон. Деҳаи шумо, бачаҳои деҳатон кияй, ака Исмоил? Ҳамон бача худаш занг зад. Кадом бача? Ира бирор часпидагиай, акаи Саидмурод часпидагиай. Овозам рафтеса? Саидмурод мечаспи, связит ганда безебай, акаи Саидмурод. Магарам бурем дига, чӣ кунем? Беҳад бисёр мечаспӣ. Исмоил, кай ошхири биём? Любое время биё, любое время омадан гире, Исмоил. Ман ай хонаводаш данёша мегирам, аммо акара я реклама мекунӣ, аз барои Алло ба майли, гап неста. Хонагиҳоша бугӯ, худшон зангм зананд. Хонагиҳошона гӯ, худшон занг зананд. Салом алайкум, бародар. Ва алайкум барсалом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Бачаи ноҳияи Рӯдакӣ, бачаи ноҳияи Рӯдакӣ пайдо шуда, худаш занг зад. То соатҳои 23, 22, 23 ҳоли одам шиштагай, намедонам, кай маҳкам мекунам, номаълумам. Бачаи ноҳияи Рӯдакӣ будагӣ, пайдо шуд, алҳамдулиллоҳ. Салом алайкум, бародар. Ай Германия ба ки ҷо? Ё ай Тоҷикистон ба Германия, ай Германия ба Тоҷикистон, кадом рӯзда? Ҳами ҷоҳои шумо дам интернет ами хел шидагия? Ҳами шаҳрҳои шумо дам интернет ами хел шидагия ё ки фақат ами Питер дам хел шида? Интернетҳо чо-то 2-3 рӯз шуд, ганда безеб шидагия да ами Питер. Ва алайкум вассалом. Атоев Зикрулло, чӣ шуд, наёфтемша? Салом, салом, ва алайкум вассалом. Ва алайкум вассалом. Москвада. Оҳо, наста. Лабай. Баракат биёб, Исмоил. Зинда бошед. Ака Исмоил, вазъияти аэропортҳо чӣ хел созад? О, ака Исмоил, ҳама ҷода сустай. Чӣ ба ҳами хеле шуда? Ай ҳама ҷода интернет суст шудагай чо. Ака Исмоил, я бародари ман гум шудагай. Билета мебинӣ чандай? Мараноки номи канала чида? Аввал дига чи? Чанд сол шуд? Дар ҷои мо интернет вообще сустай, иногда кор намекунад. Ҳами ҳама ҷо да, значит, ҳами хел шудагай, а? Алло. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Дар прямой эфирм, бародар, тенҷи буд? Чӣ масъала? Масъала? Гавзан, чӣ масъалае охи, бародар? Беззвук ай телефон, гавзан. Гавзан, ака, пага бо мана ба қаб мекунӣ, намекунӣ, гуфтем, ки медонам ки ҷон. Мақсад сбор кушоян, ёрдамаш кунам. Мақсад сбор кушоян, ёрдамаш. Ман намекунам сбор, ака. Блогерои сборкушода гӯян, сбор кушоян шуно ва ҳамо видео чизе боша, ман дар рӯй кунем, майли, ман дар каналам сообщество мекунам, история мекунам дар Инстаграмам, лекин ман худам сбор намекушам, бародарҷон. Хеле одам ай киҷоя, бародари, хеле одам ай киҷоя, бародари, пули калона рияд ёфтанаш. Баъд ҳам блогерое ки сбор мекушанд, бояд муроҷиат кунанд, ака. Ё будоранд одами хеле чизо. Ман наметавонам, акаҷон, кардам. Ман ҳамин одамои гумшудагиро видео мекунам, тамом. Намекунам, бародарҷон. 1 солу 6 моҳ шуд, сбор намекунам. Ха, чанд блогер ина: Бобоҷон 88-ай, Бобои Лангариай, Нигматов Мансурай, Киай, Тоштаксиай, Таҷмуслимай, Салиҳин ТВай. Бо чанд блогер уна, ӯ Ёдгорай, киай, вай кареса. Кира? Надорам номери вай ман. Надорам номери вай ман. Ман қитвай алоқа надорам. Як вақто дар Инстаграм гап мезадам, як 2 сол пеш будам қабл. Бобоҷон, дар каналаш номбош ҳаст, любой видеош, каналаш ҳаст, номераш ҳаст, любой видеошда номераш ҳаст. Гап нест, гап нест. Бародарои азиз, узри зиёд, мардуми тоҷик, акаву додаро, апаву хоҳаро, барои ҳамин сбор ман намекушам сбор. Ман ҳамин ягон одами гумшудагӣ, ягон хеле ёрдам кунам, мекунам, ман намекунам сбор. Агар ягон видеои сбор дошта бошену гӯен сообщество зану, хай, история мо майле, мекунам. Ҳаваям блогерое ки, мисол, медонам шона, ай ҳаваё боша, ай гуфти ӯ гапо, ай блогерое ки барои видео кардан пул мегиранд, ай ниёзмандо, ман ай видеои ваёра чӣ намекунам. Исмоил, ай хандара мемирам. Гӯшта ранги шер оҳуро нигоҳ мекунам, ҳамхе нигоҳ мекунӣ гӯшти болои авқотам. Гӯшнамдум бу. Исмоили дузд нависонда теҷике. Чӣ дуздӣ кардам? Чита дуздидам? Не, дар бораи Атоев Зикрулло ягон маълумот нест, бародар. Гуфтестан, Ютуба маҳкам мекунанд дар дохили Россия, ба як гуфте. Хай, маҳкам кунанд, шохӣ. Бе Ютубам зиндагӣ кардестем. Гуфтию гапо, мо а Ютуб пул кор накунем охи. Ай ҳо, ношукрӣ накунем, алҳамдулиллоҳ, ҳамин рекламаҳои корхонаҳои худмона мекунем, ҳамин фоидааймона. Ай маҳкам кунам, бо Аллоҳ берузқ накунамона. Худованде ки ризқ дандон дод, нон наметиҳад. Қошуқ тапарто мегӯяд, хеле чиркай гаранги пули кофӣ ай. Салому алайкум. Э, апа. Гуфтум, ман казан теку. Гуфтум, казан қати пиёз теку, гӯшт қати пиёз. Гуфтум, кими ка я брида, я се чор брида те оша камтар бисёртар ки нон тар мекунам, мехӯрам. Теҷике, рост шагӯ, дар умр дуздӣ накардӣ? Ака, авқотҳои кафеда гап нест. Саломат бошӣ, зинда бошӣ. Барои ҳамон кас суст кор кардеста Ютуб. Чота Ютуб суста? И чарақ чарақ дорӣ. Охи, чарақ чарақ кофтестем. Ремонт кардӣ кофера, бале. Исмоил, брат, ранги мастои, астағфирулло. Исмоил, лаббай. Э, бародар, маъқулут нест, нака тамошо, илтимос. Бародаро, илтимос, дашном накунед. Бе дашном гап занед. Охи, ҳам дашноми шумо ба ман набиёяд, нараса охи. Ва алайкум вассалом. Ака Исмоил, билет ай Тоҷикистон рӯзи панҷум ё шашум чанд сумай? 16 700, 17 ҳазорам хеле. 17, 18 ҳазорам хеле, бародар. А бача ҳичи нест, хай пешида имрӯз. Самир дар бари ман ҷо нест. Ҳозир гӯшта ранги шер нигоҳ мекунад. Ака, бачаи кампирак чӣ шир наёфтем ша. Муҳаммадғаффор Абдуллоев, бачаи кампира наёфтем. Ҳозир насиб боша, бо як видеои дигаш мекунем чӣ. Салому алайкум, ва алайкум вассалом. Рафтан ӯ адреса дидан, охи дар уҷа неста. Аксияи қурутоб кай аксия меша? Мегӯем, қурутоба аксия кунем, оша аксия кардем, казана гуфте, казана аксия кардем. Бо чиро аксия кунем? Кани ҳамиҷа як овоз тиен ҳама каса. Ку ҳамиҷа ҳама каса як овоз тиен, фатиршӯрборо аксия монем ё ки қурутоба? Ва алайкум вассалом, ва алайкум вассалом. Ссылкаи Ютуба парто. Бародарҷон Исмоилҷон, ссылка дар шабакаи чизим аста, Телеграмум. Девяткина да барфа неста. Немо да барф иста. Не, барфа берунда. Ба худо барф иста. Барф иста буда мега. Ман надидам, рости гап, берун набуромадам. Салом, Зафира, чӣ шуд? Зафира ҳичи. Ҳамаша то соли нав. Ҳиҷома чанд сума? Яка 2000 рубл. Одамои нав омада, экрана дубора бизане. Оши тупа нависонда якас. Манту, манту. Охи бародар, манту пазак майда, ай мантура наметавонам аксия кара, успеть намекунам. Умед нолсе неста, о талара қурутоб нархи билета аксия кунен. Билет охи самолёт ай худам набоша охи. Қурутоб, қурутоб, ҳама қурутоб месонад. Сангали барф баланд задеста? Конкретно барф задеста? Барф конкретно задеста? Сафед кара? Саҳар да меша уже ғиш-ғиш кара. Ами қак додӣ? Я чӣ тема? Я вилкате Муртазо. Самолёт бихар. Не дур, не дур. Я блаш. Бас ами қиш бас. Нависонда Исмоил, ба худо салом ака, ба худо номардӣ. Чӣ номардӣ кардам? Исмоил авқота кам овардан чӣ? Ака, як дору дар кора. Доруи чӣ? Гуфтум бадри дилам охи бо баланд гум. Не баланд, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, бо баланд шав. Алҳамдулиллоҳ. Як ҳафта казанкабоб аксия буд. Як ҳафта не ки якним гов рафт, якним биқа. Якним биқа рафт. Як ҳафтада якним биқа рафт. 160 дод. Казан я, казан я, шумбой дига бу. Я казан я, шумбой дига. Алҳамдулиллоҳ. Чун немон, баса, баса, баса. Намехӯрам, баса, биё. Охи шавда фарбе мешавам, кам тема. Бо як бридаи дига добавить кардан, дидӣ? Эй, гапто надорам. Поваром занҳоанд, мумкин нест нишон додан. Добавка каран, добавка. Биё, ҳами беадаба удалить кунем, ҳами и беақл касе ҳастаем, хеле мехӯра чӣ? Гапҳои безеб нанависонем, ки удалить мекунам тона. Исмоил, доруи хунук задагӣ барои воспаление желудка дору? Бале, ҳаста. Зинда бошем, бародарон. Я бача дега нишон бите, дега охи дурында повром занакоан, чӣ хел нишон тиҳем? Ой, хелишта уд кун, ки ман ақоратш мекунам. Не, ақорат накунем, далилшон кардам. Ту ақл дошта бошӣ, хӯрданта реклама мекунӣ, бародар. Ман қуртобхонаи худма реклама кардистам. Ҳас ҳақира фақат қайла мечарӣ. Апай Марьям, азор накунем, ростиш якҷо рафтем, миёна задан задан чилоқ шудем, дар ғарибӣ ховем хор. Э, бародаро, наравем барои ҳами грижа, миёнтона назанен, маиб мекунен худона. Шои таом, раҳмат. Таом, раҳмат, раҳмат. Ака Исмоил, аз ҷои хизматат Хоҷаи Аъло. Зинда бошед, мардуми Хоҷаи Аъло. Исмоил, дар тарафҳои ҷануби Тоҷикистон чӣ хел кала калон бачаҳо гум мешавад? Вай гусола нест ку ё ки кӯдак не, чӣ хел гум мешавад? Рамзан нависондагӣ, худо нишон натиҳад. Тавба кун, бародар, тавба кун, тавба. Хай, ҳастай, ҳар раҳш қати гум мешавад. Баъзеш ай паси зан меранд. Ман нодидам охи, бародар Муҳаммадҷон. Брат, салом ай Дубай. Зинда бошед, мардуми Дубай. Исмоил, одамои гушна бешароит туро бинанд, оби даҳан қурт мекунанд, аз Алло битарс. Накунанд тамошо, бурояна эфири ман. Ҳамза Алиев, салом алейкум. Марҳамат кунем, биёем, бародарои азиз, қурутобхонаи Исмоил Тоҷик, казанкабоби гизала. Гӯшторо дидем, чӣ хеле? Ина, ина, ина гӯшто. Қурутобхонаи Исмоил Тоҷик дар шаҳри Санкт Петербург, метро Приморский, Железноводская 68 нависонда. Исмоил, иншоалло, рӯзи бозор меом. Гап не, брат, дар қурутобхонаат нос намефурӯши. Астағфирилло ку. Нахо дар қурутобхона нос фурӯшанд, дар киҷо рост мегирӣ чиз? Аби Абиович, ту худатам хеле мехӯрӣ чи? Бадбахти лаин. Чор нишавад. Гапи безеб менависондагишона, Марьям, сразу удалить кишона. Печон гӯштаку. Қурутобхонаи мо, бародарои азиз, дар метро Приморский, Железноводский 68. Дониёр азизи ман, худман муло нагирифтам. Дар куҷо диди ман худман муло гирифтам? Печон қайлара печондестам, бародарҷон. Бародарои азиз, казанкабоб нархаш 400 рубл. Ним нон, як чой қати 450 рубл. Алҳамдулиллоҳ, зинда бош, Шеринар, саломат бош, саломат бошед. Гӯшта киҷо мегирӣ? Гӯшта ҳами ҷои гӯштфурӯшҳои худмон, ҳамиҷа парнаем, як сарам дорем. Сағира накафӣ, намекафим, иншаалло. Наиста гӯшта бенон. Ман нона ба нон мехӯрам, вале гӯшти беста нона ба нон мехӯрам. Наиста дар бели дача чой нонаш қати 400 рубл. Хай, мумкин ҷода арзон боша, охи ҳар кас ҳар хел мефурӯшад, ҳар ҷо ҳар хела. Бародар, ман расходма ҳисоб карда гуфти ӯ апо, ҳама чи ҳисобу китоб дора, бародарҷон. Муртазо, ҳамҷа вилкаи дига ту. Казанкабобам аст, қайларам аст, ҳамаш аста. Қайла грамм қатия, грамм қатӣ. Гап нест, зинда бошем. Биёем, бародаро. Ягон аксияи дига иншоаллоҳ меша. Чира аксия кунам, бародаро? Кани, шумо гав занед, чира аксия кунем? Ман барои аввал эфира сар додам, гуфтам, кани дар ҳама эфир гав занед, чира аксия кунем? Оша аксия кардем, казанкабоба аксия кардем, чира аксия кунем бо апа? Чира аксия кунем? Коғозда ки овоз метакун. Не, сайду не, не, последнее. Не, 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 не. Чира аксия кунем, чира? Главное, гӯед. Оша кардем, казана кардем. Ту граница рав, биё, баъд ё қуртоба, ё фатишурборо аксия мекунем. Сайлов, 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 не, сайлов. Сайловш чи? Президент. Интихобот. Хода сайлов. Интихобот. Ҳама мантура навистая. Манту меге, ози повури ман ҳамиҷа касалиш меқапа. Манту нагӯем, ки повур ма касалиш меқапа. Ҳама фатиршурбо. Гап нест. Қуртоба ё фатиршурбора, кадоме фатиршурбои корхонаи моро хӯрда бошад, медонад хеле фатиршурбои мо. Соат 23:01. Ха, биёина, варақ ручкара мегирем, овоз тиен шумо. Ман иҷа менависонам, овоз метиҳем. Ман менависонам, шумо нигоҳ кунед. Ина, дар як тараф ош, дар як тараф қурутоб мекунем, дар як тараф қурутоб мекунем, дар як тараф фатиршурбо. Апа, Ина, дар ин тараф қурутоб нависондем, дар ин тараф фатиршурбо. Кадомеш овоз бисёр гирифт? Ҳавая акция мекунем. Розия наминда? Давай, рафтем. Фатиршӯрбо ё қурутоб? Фатиршӯрбо якта, фатиршӯрбо якта шуд. Лаба о да прямой фатир надорам, надорам, ба худо, дай территория дар садови аста, дай ҷониста. Аму садовида чанд каса ку? О, Шамсиддина додараш Фирӯз шиносма, бо Акбар шиносма. Хай, биё, оли фатиршӯрбо сета, гап нест. Фатиршӯрбо чорта. Манту нанависонем, фақат қурутобу чӣ? Бо фатиршӯрбо, қурутоб якта, қурутоб якта, фатиршӯрбо бо як дига, бо фатиршӯрбо и, короче, фатиршӯрбо буред, бо фатиршӯрбо, қурутоб дута шуд уже. Қурутоб, қурутоб, манту, манту, манту на, фатиршӯрбо плюс, плюс, бо фатиршӯрбо. Ҷо тагу метро Приморский, Железноводский шаста. Я одам нависода, ки қанчоя, қанчой, қанчои бепулай, бародар. Фатиршӯрбо, ҳама фатиршӯрбо, значит, фатиршӯрбо, значит, фатиршӯрбо. Ҳама фатиршӯрбо нависонда. Фатиршӯрбо, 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 ҳама як гап нависонда. Фатиршӯрбо, гап нест. Фатиршӯрбо, значит, фатиршӯрбо. Ана аки нархша интихоб кунед шумо. Шумо нархша бо интихоб кунед. Нархша чанд сумонед ҳозир? Фатиршӯрбо як табақ амихе қоидавиш 400 рублай як табақ фатиршӯрбои ҳамин гуфти ӯ гапо номри як беҳтарин 400 рублай. Чанд сумонем ша? 350, 300. Одам 200 рубле нависонда. Яка 200 ҷаври бадай, бародар. Нарха 200 не, бародаро, айрӯи инсоф. Ҳам фикри ма накунӣ, ҳам фикри хито нагуфти ҳамун гапо. Одам нависонда 700 рублш бор. Оли бесе, як минут бесе, ин шаб интихобот бекунем. Бе, короче, нигоҳ кун, се се намемонем, 350, 300. Муртазо, 350, 300, 250 буру ё не фатиршӯрбора? Не, 350, 300. 300-а бе нон, бе чӣ? Оба, фатиршӯрбо да нон чӣ дар кора? Як чой ай фатир вай худаш дора охи. Ну, 400 аёзи худаш тоқа қати қати нон 420 меша, агар на а? Ҳама 300 нависондиянд. Я одам 290 нависта, 292, ба худо, нависондага 299 рубл кара. Ака, 280, 100%-а. 280, 100% ки намеша мегӯем. Фақат ба дорунашда скидка ш вай ҳастай. Ҳаминҷа ҳама 300 рубл нависондастиян, қариб ҳама 300 рубл нависондаста. Нигоҳ кун, я одам 210. Ҳака, ҷаври бад карде, 210, бародар. 299, ҳама 290. Э, Муртазо, ҳама 299 нависондаста. Э, апа, чанд, чанд қарас, чанд қа мешава? Як 300 мунемша ё ки нормально 300? Қай, 300, ина майли, 300, 300 акция мекунем. Қуртова 100 рубл скидка меша сари як порция шда 100 рубл. Ҳамин 299 нависонда бисёр, ҳама 299 нависондаян қариб. 292-ро чӣ хеле платить мекунӣ? Ака, 400 рубл худаш арзон ай бо. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. 299 рубли 97 5 копейка ра яода. Бале, чой дора. 300 рубл мега, 100%. Гап нест, тамом, значит, 300, 300. Бра, дар Москварам точка кушоед. Пул надорам охи. Дар Москва точка кушодан да пул надорам. Аста ягон пулдори вазбин точка кушоям. Чой дора, бале, чой дора. Короче, чой, фатиршурбо 300 рубл мешам хе. Фатиршурбо да нон чӣ дар кор охи? Эхай, яку баъзе одам нон қати мехӯра, оне хай ба кас кадоме нон қати мехӯрад, нонша харидан гира намеша хе. Пахи ман 20 рубл ай нон. Нимта нон рубл 20 рубл ай, нимташ. Яташ 40 рубл ай. 10 чойникам хӯри бепул. Нашуд? Ҳамин чоя 10 чойникам хӯри бепул. Ай, пага сараш метӣ. Не, не, не. Куҷо мерӣ? Не, ай пага сараш наметем, бародар. Пагоҳ повурум граница мера. Повурум граница пересекать мекуна. Раван граница пересекать куна биёя ба. Оши хайр дорӣ, иншаалло. Я одам нависонда крыса наша нонам. Арсикола чи? Арсикола нам акция кунам. Я одам нависонда нодидаи о. Ту дидагӣ. Одами дидагӣ дар эфирҳои нодидаҳо чӣ мекунӣ? Нонам добавить ки, брат, нимта. Нон ака модари ай панҷ будагира сарш ёфт шуд, не, ёфт нашуда. Шери нари худат зинда боше, бародарои азиз. Нигоҳ кунед, да, бародаро. Ҳамин аксияи мо ду фоида дорад, гӯем, ду тараф. Ҳам барои рекламаи корхонаи ман плюс мебиёрад, ҳам мардуми ғариб мебиёянд, мисол, нархи арзон қатӣ мехӯранд, меранд. Як ҳафта казанкабоба аксия кардем, ним нон, як чой, як порс казанкабоб 300 рубл буд. Дар ҳамин як ҳафта якним гов қариб рафт. Якним, короче, 160 000 дар гуфтию гапҳо гӯшт рафт қариб. Зинда бошед. Гӯем, як ҳафтада ҳамин як гов, якним гов, не, якним гов камтарак, камтарак, да, гӯем, гӯшт рафт, гӯшт. Ҳамин мардум баъзеш ай Выборгский район, ай 300 километр, 400 километр хестан омадан, алҳамдулилло, шиштан, хеле бо меҳмондорӣ кардем шон, суҳбат кардем, дидори дӯст ғанимат. Хеле Исмоил дар садои столовый буд, ҳолиам боша, намедонам, ба худо. Ҳам ман мақсад ами ягон блогера пул наметем, реклама намекунаму. Мисол, дига столовиё ина блогерора пул метиҳанд ё ҳофизора пул метиҳанд, чтобы рекламашон кунанд. Ман ҳеҷ када пул наметем. Ман ҳамн пуле ки бояд пули реклама тиён, ҳавая акция мекунам, фаҳмидед? Мақсад, ҳамн пуле ки барои рекламаи корхонаам ҷудо шудагиай, ҳамуро ман дар акция сарф мекунам, фаҳмидед? Бачаҳои Европа, зинда бошен. Ака Исмоилҷон, Худованд нигаҳбон боша, ҳамавақт сарбаланд боши, 100%. Ака, худут одами простой, зинда бошен. Фоидашам гу, брат. Гӯшти гова, бародаро, гӯшт айма нест. Гӯшт дар ҳамин ҷои ман ай, некем қассовомон дига одамай. Ӯ гӯшт бизнеси дига одамай. Гӯшта ман мехарам ай ӯ одам худам. Ман гӯшта ай ӯ қассоб мехарам. Чои дирагаш қати гап нест, чои дирагаш қати. Чой наовардам, ба худо. Чой надодӣ, туям чой шуд. Бин, чой дошта набошад, чой накарди, як чой. Алҳамдулиллоҳ. Ватан кай мерай, бародар? Нависа, нав омадам ай Тоҷикистон ку, додар ман рой мекунам пага ё паги дига додар мера. Кияй туй кун? Чӣ кор мебиёяд дасти Сатторов Хурсед Хусрав? Сатторов Хусрав, кани ба пеши мана пага биё, ман бинам, кани ай дасти чӣ кор мебиё. Яке ҳамин ҷои худам да кор да медрои охи. Саломат бошем, бародар, саломат бошӣ. Я бародар нависонда, ки ман соли гузашта дар комментот якчанд сухани қабеҳ гуфта будам, аз барои Худо узр мепурсум, бахшиш, ака. Аллоҳ бахшамона. Главное, хатогӣ худа фаҳмида бошӣ, шуд, бародар. Мо дар дил кина надорем ягон кас. Касе ҳақорат карда боша, Аллоҳ бахшиша. Қоришканба мега, бо худу сар кардем, навбати пиёзу шуд. Ака Исмоил, шинохтӣ? Нависта, не, рости, Ҳабиб нашинохтам. Мирзоҳодӣ Аминҷонӣ. Исмоил, ҷавоб надодӣ, чира ҷавоб диҳем, бародар? Бовар кун, ишкамон калон шуда, рекламаи ту мебинам, хӯрдани тура манам сар мекунам хӯрдана. Гӯш кун, агар камтар ай мусулмонӣ хабар дошта бошӣ, хӯрок хӯрда, баъди дар Ютуб дуро. Гап нест, бародар, майли гапи ту. Ака Исмоил, шинохтӣ? Не, рости, Ҳабиб нашинохтам та, бародар. Ҳами ови гӯштбирён чӣ хел ба мазза, нон тар мекунӣ, мехӯри ку. Алҳамдулиллоҳ. Алҳамдулиллоҳ. Апа, аминда вайте як чой боша, чой неста, чой да уҷа ҳастай. Муртазо, аминда як чой те. Не ки ту тамоман маданият надоштай, мега. Хоб, доим дар эфир мехӯри охи. Исмоил Тоҷик нависонди, оли меган ҳамин тоҷикон мурдагиан, гушнагида камтар шар кунанд. Майли, шака. Нависондай: вагон сӯхт ку. Кадом вагон, Ҳабиб? Як вагон сӯхт ку, Ҳабибум. Кадом Ҳабиб бошӣ? Кадом вагон сӯхт? Кадом вагон, Ҳабиб? Ҳабиб, вагон сӯхт ку, мега. Ҳабиби чӣ дар кор мекардем ҳамуҷа? Хонаҳои бурусӣ буд, чӣ буд ҳамуҷа? Ҳамо Ҳабиби. Дафтари калон чиё? Шинохтум, Ҳабибсози хубӣ? Шинохтум, шинохтум, Ҳабибсози хуби, тенҷӣ. Ҳамун вагоне ки мо хоб будем, ҳамун вагона мегӣ? Ман, апа, дасту дарда набинам, беҳтарин таом буд, аҷоибот. О, вагони мо дар гирифт, медонам. Не, ман набудам вақти сӯхтани вагонда. Ӯ вақте вагон сӯхт, уҷа мо омадем, ман дигар ҷо кор рафта будам. Куба ман як кор гирифта будам, Выборгский районда як коттеҷа сайдингзанӣ рафта будам ку. Ман набудам дар уҷа, лекин медонам, шинохтумад. Ҳабибсози, тенҷи, хубӣ, бародар? Саломат бошем, брат. Туй чанд сумай ҷои шумо? Биё, бародар, ҳисоб мекунем. Агар ҳама чиша худат биёрӣ, ҳаррӯзаро аз худи корхонаро ҳисоб мекунем, мегзаронем туйта. Некем агар гӯӣ ки худмон кунем, биё, ҳисоб китоб мекунем, чӣ хеле мегзаронӣ туйта, ҳамун хел маслиҳат мекунем. Иҷа боз боло дар ҷои туйгузаронирам дорем. Одами кам боша, ҷои худмонда мегзаронем, одами бисёр боша, ҷои ҳамсояда. Аппарати массажкунак, мега, барои модарман. Гап нест охи. Ҳами чойш зурай, чой мехӯрӣ, ба ҷурам чоя мегирӣ, ами хел мазза дода. Ау, апаҳо, хоҳаро, борчиста, кадоме бекора, марҳамат. Иними номрои дар поён айку, номрои авиакассамай, ватсапам дорад, ана менависон, ҷавобат метиҳем. Унан рақамҳо дар поён ҳастанд. Зинда бошен. Номером ина дар поён ҳастай, бародар. Ҳақорат душмон накунед, удалить мекунам, хафа мешен. Ба рост мега, ҳақорат душмон накунен, удалить тон мекунам, ба хафа мешен, меранҷен, гуфти ҳамун гапо. Нест ягон кор Питерда? Питерда ҳаста кор. Чӣ кор мебиёяд дастат? Стройка кор мекунӣ? Олар менен корикса ондай. Намефаҳмам, Нурбек чӣ нависондагӣ, намедонам. Салом алейкум, бародар. Не, нашида, ягон билет нестай, ба пагаву паги дигара нестай билет. Рӯзи шашум да ҳастай, шашум, ҳафтум, ҳаштум да ҳастай. Пага, паги дига Минск, Ташкент нест вообще. Нест ягон кор Питерда. Ҳастай, пури кор ай разнара. Бо чӣ кор мекунӣ? Зинда бошӣ. Чоям мазза дошта. Э, ҳа, додар, ту дар гӯши фил хоб будай ку. Ту ки маззаи чоя надонӣ, значит, ту тоҷик нестӣ. Чой мазза дора ба худша, бо чоя ҳар ка дам карда наметавонад. Ҳамин чоям ба худаш дам карданда, гуфти ӯ гапо, сир дора, сир. И чойдамкунӣ ба худаш тов дора, ҳар ка намедона сири чоя. Сири чоя надонӣ, ҷуръат безеб. Аксияи оша не, аксияи чира сар метем, фатиршӯрбора. Бародарои бекори Москвадан дар хонаи шахсӣ як одам дар кораи қатимон 100 000, ҷои хоб, хӯрданшам аз ҳисоби худам, ҷои хоб ҳамаш 100%. Ина, бародаро, кадомет кор кунем? Русӣ гап зан, ӯ бача мега гап дорум, мега. Чӣ гап дошта боша охи? Салом алейкум, бародаро. Исмоил, ва алейкум ассалом. И чой зеби мани мустафед 65сола дорад. Да иҷа мега маззаша намефаҳмӣ. Чӣ хе? Нурбек, я не понимаю ваш язык, брат. Не, ман медонам, буш омад. Худованд нигаҳбонат боша, ака Исмоилҷон. Ака, салом, чандсолаи? 93 таваллудам, 32 шудам, 31-а буд кардам, 32 да даромадам. Ягон кас кордор боша дар Питер, бинависа номероша. Куҷода боша ҳеҷ ҷои кор дар Питер айку мегам. Мадина, барои ту бепулай билет. Қадами Қурбон ягон маълумот ҳаст? Қадами Қурбон дар Тоҷикистон гаштай, бо чӣ маълумоти майбораш, бародар? Чой ба маззара зебуш пиёлаай, бакал не. Исмоил, рост мегӣ. Ҳамғули футболкаи ма будаи, родной. Футболка дар солҳои 93 мондага. Исмоил, брат, як рӯз омаданем кафет қати Аҳмади Малярчик, меёвем. Ҳами Аҳмади Малярчик кия? Авай наовардеда, як бор бинемша. Авай биёре, ман қати як видео кунам. Дар Ватсап навиштам, ака, Худованд нигаҳбонат, гап нест. Э, ака Исмоил, мара ганда кардааст, тез ҷавоб те дар гапом. Чӣ ганда карам? Исмоил, қирғизиро медонисти ку? Намедонам охи. Қадами Қурбона имрӯз қапидиянд. Э, не, бачаҳои дрини вагон, роҳи нав, зинда бошед. Шикам сер шуд, чақчақ ба даромади, родной. Ака, ҳамин дунё ҳамин, ҳами шикам ки сер шава, ҳама кор мекунӣ. Ака Исмоил, ягон билети арзон неста, бирем ватан? Не, ростӣ, билето беҳад қиматай ҳозир. Ҳисор, салом, Исмоил. Мардуми Ҳисор, зинда бошед. Тӯй чанд сум мешавад? Тез ҷавоб деҳ. Охи, бародар, барои тӯй занг зан, ина рақамҳо дар поён, занг зан, чақчақ мекунем. Брат, даҳонат бӯи манту мекунад. Бӯи манту не, бӯи гӯшбирён мекунад, бӯи гӯшбирён. Гӯшбирён задам, набуди ёли? Гӯшбирёна задем дига. Салом алейкум, родной, сози, чӣ ҳол дорӣ? Алҳамдулилло, со. Ака, Душанбе билет чанд сумай? Ай киҷо? 50 одам да ҳамаш ай шумо, одам да ҳамаш ай шумо. Муртазо, ҳисоб кани, 50 одам да чандта ош мера, чӣ хел мера? 50 порс ош, короче, чанд кило биринҷ меша? А? Хай, бо ина мевагӣ, певагӣ, сусу гири, чанд сум меша расход шо пиши? Ош, ош, не, я оши холӣ не, охи. Короче, бародар, ами 20, 22, 22 ҳазор то хайна, 25 ҳазор гӯем, фақат ош шуд мешавад. Правильно? Ош худаш тоқа ша қати гӯшт, пушти шамаш. Хайна, 22, 25 ҳазор, охи, амуқа. Ду намуд авқот. Хайна, 25 ҳазор вай шавад, як 12 ҳазори дига шӯрбош дарава, 12, 13 ҳазори дига шӯрбо дамера. Ами 35, 40 ҳазор, хайна. Пеш. Короче, кабобам агар гӯи кунум, мекунам кабоби тоҷикӣ худмон. Мисол, агар фората шӯрбо намекунем, дар ҷош кабоб мекунем. Не ки агар шӯрбо гӯи, шӯрборо мекунем, бародар. Шӯрборо просто расход ш камтар, бисёртар мешавад. Ау кабобе ки ба дили ҷигар таф метию дурунаш да бо гӯштам дора ку, дили ҷигару ами чиза бо гӯштам дора. Кабоби тоҷикӣ ухелирам фората, ухелирам мекунем, бародар. Ошу шӯрбо. Саломат бошӣ, Фирӯзҷон, саломат бошем, бародаро. Кадомет мана ҳурмат мекунед, Аллоҳи нозанин нигаҳбонтон боша. Ҳазор раҳмат. Ака, моҳи январ да баъди соли нав билет арзон мешавад? О, иншолло, арзон мешавад. Иними рақамое ки Марьям нависондаста, иними рақамои телефон май, рақамои ватсап май. Э, 50 одама худмон мегузаронем, ами ҷои худмон даиқа одаме нестаем. Чор намуд авқот чиро дар назар дорӣ, бародар? 50 одам да чор намуд авқот, чӣ хеле авқотҳоро дар назар дорӣ, бародар? Дар рақамҳои телефони ман занг зан, гав занем. Со конкретно бошӣ, бо гуфти ҳамун гапҳо ҳисоб мекунем ҳамаша. Охи, майли, мекунем, бародар. Ду намуд авқот ба ҳама чиз зиёдтӣ мекунад, э, бародар, гаранг. Бародар, 100 қоидавӣ мегузаронӣ, қоидавӣ ба ҳама чизиш мераса, иншаалло. Рубл кай боло мешавад, срочно ҷавоб. Ман, бародар, дар банк кор намекунам, ман худмам рубла боло рафтанша намедонам. Мардуми Помир, зинда бошен. Руслан саранг тамавул фуксоузу тамавул ҷуру, бародар. Исмоил ҳамватан, ба пеш, зинда бошем, бародаро, ҳама каса. Моро ҳисоб кунем дар ту. Муъминова Мадина, ҷавоб надода нависонда. Чиро ҷавоб надодам, Исмоил? Оши бурида ҳаст? Бале, ҳаста оши бурида. Майрам ҳайрон, чӣ хел дар хотират нестам? Чӣ ба иқа одами хубӣ шид, занг мезанам. Гап нест, бародар, занг зан, иншоалло. Э, гапат надорам. Саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Бачаҳои Гатчина, зинда бошед. Помидор, капуст кӣ боша Гатчина? Помидор, капуст кара. Билет, зинда бошӣ, билет. Саломат бошӣ. Ҳолиам дар ҷо додам. О, дар ҷом одам шитиянд бачаҳо. Чахчах карасиям. Билет, билети ки ҷо? Ака, нархи билет чанд сумай ҳафтум числа? Дидам дар кура. Исмоил, билет Питер акем хуртоби тоҷикӣ ҳаст? Бале, ҳаста. Исмоил, шармандамон карди. Аканя, чӣ шармандат кардам, ака Исмоил? Родной, ягон ҷои кор Москвада боша, ало. На, ҳамҷа як одам ҷои кор нависондиса буд ку да Москва. Салом ба кулли мардуми дарин барномаи хушдилон, мардуме ки дар ин барномаи хушдилон. Ордириён дорен, ака? Мекунем, дар кор шава. Бародаро, барои билет ба дараҷаёш бигзаронем, ки хонагиҳои арӯс паданалато фаҳманд, ки ман ба увора бонҷ нестам, ки иқа ноз кардан. Майли, брат, биё, бародар, иҷа ҷои ҳамсоярам ҳастай, ҷои хидмам ҳастай. Бин ки ҷоиш маъқулай, та ҳам хел мегзаронем, иншолло. Ака Исмоил, хов намебарад, чӣ кор кунам? Хов бара, хов чӣ кор кунӣ бара? Димедрол хӯр, родной. Насиб, Россия омадем, миём пеш. Гап нест, бовар кун, кай эфирта медуром, гӯшт мекунем, настроение зур меша. Фақат ба пеш. Саломат бошӣ, зинда бошӣ, Худованд нигаҳбонат боша, ҳамаватан, ҳамавақт сарбаланд бошӣ, ака Исмоилҷон. Саломат бошед шумонам. Бачаҳои панҷием, ака, иҷо мо омада будем, дар завод кор мекардем. А, бачаҳои панҷ, зинда бошед. Созе, хубе, тинҷай? Шинохтума, шинохтума. Воҳ, шаҳбача, тӯйтон ба дараҷаи олӣ мегузара. Насиб, ҷои кор кӣ мекоба? Кор ҳаст дар Москва, охрана. Кияй да иқа навистум, нахонд Исмоил, намедонам, бойшидестайда. Не, хондестам ку. Муҳибулло, чи смсет омадеса, хондестам аяла. Ҳамин маъруфи кала кафеш дар бари хита, ака. Маъруфи кал кафе надорад. Кӣ мега маъруф кафе дорад? Маъруф дар Питер кафе надорад, дар Клофхаус кор мекард. О, дар ҳамин бари мана. Вай дига маъруфай, вай ӯ маъруф нест, дига маъруфай. Исмоил, бареш буро. Ака, ҷавонӣ кор файрод кас, чӣ хел номроша биёбем? Бекорем, ака. Ҳамин ҷавонӣ ҳаминҷа кор нависонди ку, номрота нависон ё дар Ватсап ман номрота роҳӣ кун. Ваалайкум, бародаро, ай Даштиҷум, мардуми Даштиҷум, зинда бошен. Гап нест, раҳмат, аканя, раҳмат, раҳмат, саломат бошен. Безимя, зинда бошӣ. Аканяш чи? Ака гӯен охи, бо ду ҳарфи дигара зиёдтӣ менависем. Дар Питер ки ҷо шуда кафетон, братан? Метро Приморскийда, ҷои деҳқонӣ ай ҷои ман, ҷои элитный нест, ҷои солидный нест, лекин авқотҳои бамазза дорам. Ба дили пур гуфта метавонам, ки алҳамдулиллоҳ, авқотҳомон ба дараҷаи олӣ шуд. Салом, брат, билет чанд шида бошад прямой рейс? Салом ай Файзобод, зинда боше мардуми Файзобод. Ака, занг задум, набардошти. 3 рӯз пас бобоҷон Питер меяд. Муртазо, самовара бин, киштагӣ боша. Баъд дар чӣ фикр омаден, чӣ аксия меша? Фатиршӯрбо без аканя, маънош акара бераҳмаш. Э, гап нест, саломат бошӣ, гап нест. Маънош акара бераҳмаш бидай, диден. Ҳаким Муҳиддинов, Тоҷикобод, зинда бошен. Ака, занг задум, набардошти. Ака, кай занг задӣ, бародар? Исмоил додар, ҳамеша сарбаланд бошӣ, саломат бошен, шумо низ зинда бошед. Вай чия ящик дар пушти принтера? И ящик нест, чизеро бини, ящик мегӣ. Мардуми муҳоҷиро ҳамата Худо нигаҳбон боша. Родной, дар амони Худо бошед. Ман эфир мебурам. Гап нест, бародарҷон, Алло нигаҳбон. Маслиҳати аксия дар чӣ ман шуд, а? Дар Фатиршурбо. Марьям, буромадӣ чӣ? Салом алейкум, созӣ меша? Кадом авқото ҳозир аксия рафт? Соз, ягон чӣ? Пагаҳ повурам граница мера, мебиё, иншолло, ба аксия мекунем. Худованд нигаҳбонат боша, ака Исмоилҷон. Исмоил, рӯзи бозор қатӣ биби Марьям меоям қурутобхонат. Гап нест. Шери нар, хов надорӣ? Охи, иҷа коргаро э кафеда клиентҳо шиштиян, бачаҳо шиштиян, чақчақ доранд. Худатона гирифтӣ? Не, нагирифтам, Давлат Маҳмудов, нагирифтам ку. Чӣ гирифтам хидмат? Кай гирифтам хидмат? Нагирифтам хидмат. Дар бораи Кӯлоб гап зан. Чӣ гап занам, бародар, дар бораи Кӯлоб? Худатона гирифтӣ? Не. Салом алейкум, ака, созӣ меша? Алҳамдулилло, раҳмат. Пули русӣ баъди соли нав 190 меша. Э, не, ахираш 57 номеро. Ҳозир медурам, мебинам, бародар. Охи, дар эфир шиштагим. Ядам да хита гирифтӣ, нагӯ. Ҳамин рӯз ҷанг чӣ шуд? Ҷанги киҷо? Ҷанги чи киҷо, бародар? 43 477 рубл. Ҷанги чӣ? Не, ки дар Тоҷикистон ӯ сол хайр кардиган. Саломат бошӣ, чизе медонӣ. Зинда бошен, бародарои Кӯлоб. Мардуми Кӯлоб беҳтарин инсонанд. Зинда бошанд, ҳар ки ҷое бошанд, зинда бошанд. Ака, разбори ҳамирӯза чо кардӣ? Разбори чӣ? Разбор, ака Исмоил, теҷаке рафтӣ, красавчик шуда. Барои бачаҳои дӯстӣ. Зинда бошед, мардуми дӯстӣ, саломат бошед. Москва, Душанбе, билет чорум. Бародаро, барои билет дар Ватсап нависонед. Али Нуров, айкиҷои клуб нависонад. Ҳамза Алиев, дар паноҳи Аллоҳ, зинда бошӣ, мардуми. Пага кор даем. Салом айнои бачаҳои Кӯлоб. Ҳамзабой, чӣ хеле, Ҳамзабой? Созаки, тенҷаки, чӣ хелан? Амакиё чӣ хелан? Ама тенҷай, мардуми Новосибирск чӣ хелай? Ака, мошин бизнес нашид, ки дар эфир шиштаӣ? Мошини кира фурӯшум, бародар? Гавзан. Молодец, қан зан, братан, саломат бошед, зинда бошен. Шуморам ягон мошин наёфте, ки фурӯшем шохӣ. Ҳафтаи дига, бародар, ай ҳафтаи дига, ин ҳафта не, ҳафтаи дига ё 11-ум, ё 14-ум, барое ки борон ду бора рез. Ҳафтаи дигара ё 11-ум, ё 14-ум, бародарҷон. Молодец, ханзан. Пеши боварӣ калон, пеши бозори калон. Э, брат, як нуре дорӣ. Саломат бошӣ, ҳазор раҳмат, бародарҷон, зинда бошем. Барои суханҳои хубтон гапто надорам. Ба Худо, гапҳои зур мезанем баъзе, гапто надорам. Суханҳои хуб менависонем, ба Худо, ай ҳамат розӣ. Саломат бошӣ, Ҳамзабой. Салом расон бачаҳоро, салом расон амакиёро, ҳамаша. Ирӯз занг задагӣ чӣ шуд? Авқот нахӯ мега ку. Ба Худо қасам, ина зангаш задум чанд бор, дига ҷавоб надод. Нигоҳ куненда, нависондумш, даже нависондумш, даже зангаш задум, дига ҷавоб надод. Ба Худо қасам, ҳозир ина ман нишон метем тоно чиша. Нигоҳ кун. Баъд телефонша мебардошт ку, медонистам чӣ гум шав. Неки набардошт дига. Ҳамин қазанг задамша, дига набардошт. Киҷо шуда мо смсоя вай? Ай, Куйбеш, хай, ништяк. Салом, айга. Гастроном, мардуми гастроном зинда бошед. Ними оқи падар буд амиру зан задагӣ, ними на борш оқи падар нависондагӣ бина. Бардор телефонтаи оқи падар, дар эфир дуромаде ҳақорат карди, падар налати бетарбияи оқи падари ҳаром. Ина иними иними смсҳои ҷавоб надод дига. Чор нимондаи заблокировать кара, короче, чӣ хеле кара телефона. Ҳамиқа дига нависондумуш, голос мондумуш, ҷавоб надод. Дар компютер эфир дорӣ? Сағира ҳамшаҳр сози хуб, Исмоил тенҷи меша Табаров соз тенҷ хуб. Хусрави салом аз Истаравшан, мардуми як ҷаҳон ташаккур. Қурутоби кулобӣ дорӣ? Бале, ҳастай, бародар, биёед. Фолсваген Фасад айкия, Фолсваген Фасад пул шате реклама кунам, пул шате, бародар, рекламаш кунам, фурӯшем шад. Дар паноҳи Аллоҳ. Хоб, дар паноҳи Аллоҳ бошӣ. Хоб мерем, шерина, пага кор дорем. Салом аймон, бачаҳои хулос, зинда бошӣ, бародар. Хоб, ирӯз занг задагӣ чӣ шуд? Э, ирӯз занг задагиро Насрен парон қачиқа ҳайҳӯй кардем. Сағира ҳамшаҳр сози хуб меша, алҳамдулилло, раҳмат, бародар, раҳмат. И кӣ буд нависонда? Салом аз Истаравшан, зинда бошӣ. И кӣ буд? Э, я беақл, зинда бошед, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Гапи хуб одама нерӯ метиҳад. Зинда бошед. Ҳамҷо чой неста, Муртазо? Як чой те, чой неста? Бош, саломат бошед. Нон ҳаст дар кафе Фатӣ? Бале, хов надорӣ, ҷиноятдор? Ме оли ховроӣ мерам, кор клиент дорум дар кафе, мохи клиент дорум. Рамазон, Рамазон, салом алейкум. Меша соз, Рамазон, чо кардӣ? Братҷон, суханҳоро фақат қишлоқӣ карда гап мезанӣ, молодец, брат, саломат бошӣ. Қурутоб мефурам, сар торику ме вуй, гапа нагӯӣ. Исмоил, сарта паст ки мега, дар болои сарат самолёт рафта. Ягон ҷои кор Москвада биёвна. Стоп, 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 стоп. Алло, ва алейкум ассалом. Эфир дом, апаҷон, тенҷи буд? Оли ватсап да нависон, ҷавоб метиҳам. Тамом, ватсап да нависон, ҷавоб метиҳам. Хоб, майли. Ака Исмоил, билет ҳаста? Бале, ҳаста. Хоб, қурутоб нест ку да пешуд? Қурутоб не, қурутоб нест. Исмоил, сарта паст кун кида. Ба ҳаматон хобҳои раҳмонӣ, Худованд бахшандаи меҳрубон нигаҳбон, ало умри ҳазорсола те. Исмоил, зинда боша. Ҳама созай, назри созай? Алҳамдулилло, ҳама созанд, ҳама хубанд. Исмоил, мада қурутоб роӣ ку, ки гӯш гуноҳома мегирӣ. Куҷо роӣ кунам қурутоб? Оши очагӣ нест ку дар пеши? Саломат бошед. Хуш омадем, бародаро. Бобои Насим, хуш омадем, бачаҳо, ҳама каса. Саломат бошед. Ҳамин рӯз, ба худо, инимҷа нурик шиштагӣ буд. Оли нигоҳ, инимҷа ҳамин рӯз нурик шиштагӣ буд. Рӯзи даҳум да билет 38 ҳазору чанд буд. Хесимина асқобчарам буд, бу баланд. Гуфтам: «Э бача, э бача», гуфтам, «билет ҳамин арзон шуда, ягон кас рафтанӣ боша». Аҳамият нате, брат, гапҳои нолозима. Зинда боша. Ҳамн билетҳои сева хӯрданаш қатӣ ҳаста? Чӣ хеле сева хӯрданаш қатӣ бо қатӣ дар Россия назри не, дар Тоҷикистон айва хона. Невский район, Невский район, хона нависта. Гап нест, любой ҷой Яндекс хати роҳӣ мекунем. Пулша партои, роҳитон кунем. Тамоми ҷои Питер роҳӣ мекунем, бародар, беташвиш. Намедонам дар бораи рӯи хат мақсад самолёта мегум, ака. Ҳаста, меёвем, мегирем. Исмоил родной, пагоҳ биём, кӯлоб хӯрам. Баъд кӯлоб чи ай? Салом алейкум, Исмоил брат, как ты? Чӣ хири нафаҳмидам, қурутоб яъне? Исмоил брат, как ты, дорогой? Бародарам да сахт монанди кайтра мебинам, он бародарам да ёду мезанад. Зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Исмоил, билети Душанбе ҳаштум числа, брат. Саид Муртазо соза? О, Саид Муртазо соза, ин инҷа да. Салом алейкум, брат. Ва алейкум ассалом, бошӣ, муомилаи хуб, беҳтарин, Исмоил. Ҳар моҳ шоҳ гап нест. Чутбакӣ, чутбакӣ чи ай, бародар? Исмоил, қарз хӯрдан мумкин ай дар ҷои шумо? Дафтар дорум. Ама магазинои қишлоқ мерафтем, ба қарз мегирифтем, то ойлика ку ам хеле ки намегӣ. О, қурутоб. Гап нест, бародар, биё. Зинда бошӣ, эфир эфирора. Ассалом. Исмоил, билет чанда, Исмоил? Билети ки ҷо, бародар? Салом алейкум. Салом, паго бага бега чанд? Ҳамин чизои ҳаминора ирӯз ман гуфтам, ман ёдум биромада, гуфтам мегум тона ҳама чизтона ҷамъ куне, ҳамиҷа чи сумкае доре ку ҷамъ куне, квартира бироре, бироре, дар квартира баремоне. Иҷа о ҳамаш ҷо мегира, ҳама чиро ҷамъ куне, квартира бироре, ё ки ҳамин рӯз ҷамъ куне, пага ба бирорем. Меша? Боз ҷамъ куне. Ҳама чизтона ҷамъ куне, баре дар квартира моне, ҳамун таи стол да баре зане ҳамаша. Иҷара холӣ куне. Удалить кардӣ? Не, удалить накардам. Шер хе мури айба намедонӣ нависта. Бародаро, барои билет дар ватсап нависонаен. Салом, Исмоил. Ва алейкум. Ба ини ми рақамҳои дар поён нависондагӣ рақамҳои хидма. Рақамҳои ватсапи авиакассамона, рақамҳои корхонамона. Чой тамом шуд, Арсиколада гузаштем. Чой тамом шуд, Арсиколада гузаштем бу. Аппарати массажкунак чанд намуд дорад? 2700 рубл сар мешавад. Бо майдаош ҳаста якнимазора. Шумо ай кадомиш наметобӣ? Бо ман натофтесам, бо часпидам. Даромад дора? Бале. Чиай? Мех ғалтид, бардор, дар бало монда, аз замин намонояд. Саломат бошӣ. Саломат бошӣ, Давлат. Арсиколара бераҳмаш бизанад. Кафе дастҳо чӣ ҳуй кадан дар кор? Пул дошта бошӣ, ҳуй ку, бародар. Нодидаи чӣ шишта мехӯрен, ранги қиссаи марди пурхӯр. Қори ишкамбара дар назар дорӣ? Кадомаш нағзай? Даста Лолаева чиро мега, кадомаш нағзай, нафаҳмидам. Ғазал хонасонда. Гап нест. Оли оли ғазал мехонем. Бес ман зал холӣ шуд, зал гузарам. Зал гузарам, зал. Оли як минут бестед, ман зал гузарам, иншааллоҳ ки суҳбат мекунем. Ана ба зал холӣ мешавад. Залда чақ-чақ мекунем, чақ-чақ. Клиентҳо рафтан. Клиентҳо рафтан. Худмон тоқа мондем, медроему, суҳбат мекунем. Иҷа ҷои бароҳаттар айда, бароҳата иҷа. Чӣ гуфте? Ассалом, бо омадем ҳамун рӯз столи довӣ, столи довӣ омадем. Салом алейкум, ва алейкум барсалом. Ҳоли бе ман биёрам чиз шуд. Эй бародар, хоки поят тутиё, эгар ту моро дӯст медорӣ, биё. Эҳтироми мову ту дар зиндагист, эҳтироми мову ту дар зиндагист. Э баъди мурдан хоҳ биёӣ, хоҳ наё, баъди мурдан хоҳ биёӣ, хоҳ наё. Ана ҷура, эй бародар, хоки поят тутиё, гар ту моро дӯст медорӣ, биё. Як шеъри нав мехонем, як шеъри нав мехонем, гӯш кунед. Як замон садбаргҳо бӯ доштанд. Хуб гӯш кунем, бародарои азиз, беҳад маънои калон дора ин шеър, беҳад маънои бузург дора. Хуб гӯш кунед. Овозом созай? Қиматиш, конечно, қиматиш нағзай. Бародаро, овозом созай? Не, бачаи кампира наёфтем. Овозом созай? Сова чия, бародар? Ҳей, гап нест, гӯш кунед акы. Як замон садбаргҳо бӯ доштанд, навъарӯсон дар чаман рӯ доштанд. Мардикорӣ пешаи мардум набуд, бонувон шавҳар ба паҳлӯ доштанд. То ки ороянд оламро ба меҳр, сарвҳо ҷо дар лаби ҷӯ доштанд. Зеби духтар буд мӯи томиён, тахтапӯпак дар сари ҳар мӯ доштанд. Дилбаронро буд сурма зеби чашм, усмаи дилкаш ба абрӯ доштанд. Бо либоси миллӣ пеши рӯи мо накҳати дилҷӯи хушбӯ доштанд. Ишқро бас обрӯи тоза буд, ошиқон майли сару кӯ доштанд. Ҳеҷ кас бо шеъри кас шоир набуд, шоирон табъи сухангӯ доштанд. Боз мегӯям ба такрор ин сухан, як замон садбаргҳо бӯ доштанд. Фаҳмидем шеър чӣ хел буд? Шеър барои билет, бародаро, дар ватсап нависонед. Ака Исмоил, ҳамин бачаҳоя пурс бикун, Новокузнец кор аст, бирем кор кунем, 2 моҳ шуд бекорем. Бародаро, дар Новокузнец ягон кас ҷои кор дора? Брат, дилам месӯза ба ҳамин моҷиро. Ака Исмоил, ҳамин бачаҳоро як пурс. Пурсидам, бародар. Ака Исмоил, лабай, лабай. Ака Исмоил, бачаҳоро як пурс. Пурсидам, бародар, пурсидам. Барои билет дар ватсап нависонем, бародар. Э, бародаро, бисёр нанависонем, як гап а. Зинда бошен, зинда бошен. Ака Исмоил, як ҷо кор кардем, пулмона надодан, як трактормон додан. Амира як реклама намекунӣ, фурӯшемша? Трактора гир, хона бар. Бирафт имрӯз умри навҷавонӣ, чаро, эй одамӣ, қадраш надонӣ? Ба фардо мерасад умрат ба поён, ба зикру тоаташ бош ҷовидонӣ. Ки рӯзе мерасад, аз ту бипурсанд: чӣ овардӣ аз ин дунёи фонӣ? Ба тоату ибодат шав камарбанд, ки дар рӯзи ҳисобат дар намонӣ. Зинда бошем. Саломат бошӣ. Кор ҳаст, бугӯ. Кира гӯм? Пули бачаҳои трактор майли, роӣ ки мекунам, бародар. Не ки вай худо медона, фурӯхтатони кида дар кораи трактор даиҷа. Гулдаста, чӣ гиря кардаси, Гулдаста? Гулдаста, туро дидам, ишқи рафта боз омад. Гулдаста, туро ҷӯям. Не, не. Гулдаста, Гулдаста, туро ҷуст. Меғалта телефон, хиёлам ина гирифтӣ. Рава, аптека гир охи. Ина аптека, иним пеш перекрёстка. Муҳибло ай пеши худа чӣ дурӯғ мегӯ? Исмоил додар, созӣ меша, алҳамдулилло, раҳмат. Қурбон мурд нависонда. Кадом Қурбон? Сафаралӣ Назаров, кадом Қурбон мурд? Салом, во алайкум вассалом. Исмоил, салом, бародар, созӣ меша, алҳамдулилло, раҳмат. Саломат бошӣ, Алишер. Исмоил, салом, бародар, созӣ салом меша, алҳамдулилло. Бародарои қандум, ҳама каса шаби хуш, тӯйда биёед. Гап нест, тӯйда гавзан, мебиёем. Гулдаста, туро дидам, умри рафта боз омад. Гулдаста, Гулдаста, туро ҷустам, ишқи рафта боз омад. Дар субҳи саодатҳо бо ёди ту мехезам, дар рӯи хазон гашта ашк аз дида мерезам. Гулдаста, Гулдаста, туро дидам, умри рафта боз омад. Ай ашки равони ман, гул дар шӯразор рӯяд. Ай ашки равони ман, э гул дар шӯразор рӯяд. Шояд ки гузар созӣ, дилбандам ба гесӯя. Гулдаста, Гулдаста, туро дидам, ишқи рафта боз омад. Кор кида дар кора, ака Исмоил? Ҳаминҷа як одам кор ай ҳичи нахӯрдаси ку, хӯрдум. Ки Қурбони отаи Диловар нависонда? Чӣ гуфтеси, Сафаралӣ Назаров? Кадом Диловар? Диловари Ибрагимова мегӣ? Ё шӯхӣ накӯ, Аҳмад. Садқаи номи Аҳмад шавӣ, қадар номи зебо, оне ки даҳанат бемаъне. Нахоҳам хеле ҳақорат кунӣ, дар ҳаминҷа хоҳароан, апоан. Номи Аҳмада ҳайф кардӣ. Алло, алло. Ва алайкум ассалом. Меша, шукр, раҳмат, соз тенҷ, ака. Билет о, билет мефурӯшем. Ози ман дар прямой эфирм ватсап да навис, ҷавоб буд метиҳан, ака. Сафаралӣ Назаров, ту кӣ гапа гуфтестӣ? А? Самир туй каяй нависта. Ай Симиганҷм. Кай шудай кор? Ту биё, ба худо наст. Бача чё-то зиқ кардим. Действительно мехел шуда боша. Кай шидай хеле? Та сиё намекунӣ, дурӯғ нагӯй бо. Лан ака Исмоил, прическа да гап нест, красавчик, саломат бошен. Ва алайкум барсалом, раҳмат, Хоҷа Ибраҳимов, ва алайкум барсалом. Э бача, билет пухтак ё не? Пухтак. Меша, раҳмат, чӣ гап шудааст, ака, ба хайра иншалло. Як ҳамсояро номша гирифт, мега вай бандагӣ кара. Як соат шуд, додар дар ҳаққш дуо кунед. Инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. Э бача. Кани ози ман буром як зангават кунам, а бародаро. Як ҳамсояро мегам бандагӣ кара, кани ман буром як зангават кунам, исус кани як пурсам. Майли, бародарои азиз, Алло нигаҳбон, то ман буром кани як кани бинам группаи қишлоқа, бинам ку группаи қишлоқда чӣ гапа. Группаи қишлоқда нависонда бошанд ягон чӣ. Кани ман дуром як бинам аввал. Худо раҳматаш кунад, ҷаннати фирдавс насиб шавад. Омин. Кор ҳаст маналичик. Майли, бародаро, Алло нигаҳбон, то ман буром кани ки настроением безеб шуд.